Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Субҳ бахайр. Субҳи саҳар кати бинен, дӯстони азиз, берун чӣ хел ҳаво хушрӯ, ҳаво тоза, борон задистай майда майда, ози борон бас кадай чи анча борон задак саҳри. Аҷоибот, ҳаво хушрӯ, салқинак. Аллакай саҳар кати ман Нилуфара наскича паскичаша пушонда барои кадам, барои ки ҳаво дар ҳақиқат салқин буд. Ҳанами хел ин саҳар кати ба зур хестам ман, барои ки грипп гулҳо дард кадаги бинё маҳкам. беҳад гӯем вай маза нест. Илоҳим температура накунам, барои ки ай ҳама температура паст нияй вай барои мо. Ҳанами хел ва саҳар кати бо якта комментария хондам, чӣ мегӯян, ҳайрон шудам. Ҳама хел одамота бо дар бораи ҳамин хӯроки мастоба нависондианд ки шумо мастоба мекунед, фақат пули ютубтонда хонаҳотонда чиз мехаронед, не ки фақат мастоба мепазед мехӯред. Ман ҳайрон хел одамота ки ино фикр мекунанд ки масалан мастобаи фақат он шахсоне ки пул надоранд ҳаваё мекунанд. худо ба шукр ки вай чӣ мегӯяд, мастоба бегӯшт нест, бевай нест, гӯй ки берӯған нест. ҳама чӣ ҳаст дар хонаи мо, худо ба шукр, ҳама маҳсулоте ки ҳаст. Барои ман ҷои аввалда продуктаи хона, баъд чизу чораи хона меистад. Ман ҳама вақт якум мегӯям ки продукта бошад хонада, баъд дига чизо бошад майлаш, барои ки хонада кӯдаки майда ҳаста. Мехоҳам ки ҳама чиза кӯдако хӯранд, чашанд, бинанд, на ин ки масалан хонада чиз продукта. Худо ба шукр ҳама чӣ гӯшт, пӯшт, чизо ҳама чӣ ҳаста. Ва мо худ мо хел оилаи хел нестем ки гӯем ки мами фақат гӯшт хӯрем, бегӯшт авқотҳои мо вай набошад. Не, мо дар фарқаш нест ки масалан гӯшт ҳаст нест хӯрокда. Ман барои ҳамин кӯдако шуда ҳатман хӯрокда гӯшт меандозам ки то ки кӯдако хӯранд, ҳам витамин гуфта, ва аз сабабе ки кӯдако бо хел гӯшта дар хӯрок майда карда меандозам, намехӯранд, бо ман мясорубка гирифтам ки то ки ҳаваи фарш карда хӯрокда андозам ки то ки ҳаваё хӯранд ҳамо гӯшта, ҷудо накунанд ай дурини авқот. Анаме хел барои ҳамин дӯстони азиз хелёшда фикр накунед ки масалан хонада, аз сабабе ки ҳаво гарм, тобистон, барои ҳамин хотир одам мехоҳад ки фақат ягон об бошад, авқоти сиюқ бошад ки чака кати хӯрӣ. ва ҳози бо касал ҳастем, бо вапше мана дина мастоба кардем хӯрдем, ман ҳози бо мехоҳам ки ягон мастоба чаям хел сиюқа ки чака дора ки тезак бошад хӯрам. Не ки агар ки бо имрӯз мастоба кардам, бо точно менависадам ин гапошона. Чаем авқоти сахта кӯдакои ман авқоти сиюқа хушрӯ мехӯранд. Мастоба бошад, шӯрбу бошад, ҳама хели чизо. Авқоти сахта вабше картошка, макарона хай нағз мехӯранд, аммо макаронаша ҷудо карда мехӯранд, тамом, дига чизоша не. Картошка, масалан картошка гӯштпази куку вабше намехӯранд. ҳавай ҳамун картошкаи гӯшти обаша мехӯранд, ҳамон гӯй ки картошкашам гӯшташам хӯранд, не вабше. ҳанаме хел ман ҳозир нимта парацетамол хӯрдам ва мерам дам мегирам, барои ки чашмамро кушода наметавонам. То обеда гӯем камтар дам гирам, очамшон телефон кунанд, баъд як бор пеши духтур равам, барои ки очам ино бозор рафтагӣ ҳастанд. гуфтанд ки биёем, баъд занг мезанем та сиёвша биёр, худи духтур рав. ҳанаме хел.
دوستان عزیز من خرید маршрутка омадак берун борон задистем ман духтур рафтистам бинин чӣ хел майда хела шуд ки борон задисте ҳаво аҷоибот тозаи хушрӯ баъз мо маршруткада мешинему мерим маршрутка омадак دوستان عزیز من алкай ай больница омадам инҷа стирка тамом карда ба стирка вай кардам ва инҷода пага мехом ош кардан пага шамби бозоре очамшон ай шамби бозор мегирем ош кунам амиқай гӯшт гирифтем гӯшти свежи специально барои вай ош барое ки бо гӯшт ҳаста ва ё гуфтам вай барои шӯрбо пурбо мешавад барои ош свежи хостем барои мегирифтем ва чӣ мегӯянд дору пеши духтур рафтам хай духтур ҳечи нагуфт иқа гӯему фақат ки мана дору нависон инисти ман ба ёдам ҳаст ки ҳам хали хурдагӣ будам бо дар вақти ҳомиладорӣ нею баъди таваллуд бо аманин нависондак як бори як таи се бор анафирон нависондак доруи наз анафирон тамом ин парацетамол детский гирифтам гуфтам ки агар ки вай кӯдакода барои кӯдако тамом мози ман иноша хӯрдаму фақат ки инистиш монда ҳамхел бемадорам дӯстони азиз ки ба зур гап задистам ман инҷода об гирифтам мондам ки то ки вай шавад то ки хунук шаваду инисти ҳаминда резаму хӯрму тап хоб барои ки наметавонам дигар рост истода хонаи момош рафта будем инҷода обед кардем вай обед кардему хестем омадем очамшон зувола гирифта вай мекунанд ман гуфтам ки оча шумо ба ҳазор хитон зувола гирем ки ман наметавонам ман мерам исто ҳаминҷа дам гир ҳаминҷа хорам гуфтанд ки гуфтам не биё хез меравам бо нилуфара овардан дар кор ва бо ягон хӯроки сиёқ тайёр кунам мегӯям шаб тифтел камтар тифтел кунам чӣ кунам намедонам вообще намедонам ки чӣ кунам ана мехел ҳаво аҷоибот имрӯз хушрӯ буд салқин рафта омадем دوستان عزیز من اینجا وای من اینجا کمی یک سوتکا چای دم کردم банкаи малина диде банки малина гирифтум то ки ҳама каса тез малина чой мехӯред нилуфар ози дадаш кор рафтиян бер набинед дӯстон азиз чӣ хел борони хушрӯ задисте аҷоибот беҳада чили тобистон борон кӯдако чӣ хел давидастанд хелаш як 3 соата борон задиста намедонам ростига ман хоб будам ки борон задиста буд ва то ҳол бинед нилуфарам омадак ай сайти дадаш гирифта оварданша ва то ҳол борон бас карданӣ неста омада бинед ман камтар ягон авқоти сиёқ кунам намедонам ҳатто чӣ кунам чӣ хел кунам гуфтам ягон вай кунам ки картошка партошка ки шавҳарам не ягон авқоти сиёқ кунед намедонам вай авқоти сиёқа чӣ кунам ман намедонам вообще ё соус кунам мехоҳем вай нон нестай бо бихай фарша мегирам тифтел мекунам бисёр не камтар тифтел шӯрбо мекунам моҳота як тараф куҷонуна ана мехел маладес красавица шуда нилуфар
Жемпирчаша наскичой нау пушидаю. Нормально шрафты. شما میخواین من نچون میخوام نه من نمیخوام دوستان عزیز بینین یک بانکی یک لیتر مالینه چقدر مونده الان نیمشتک من уже سیوم استکانش خوردستم تست خوردستم که تو کمی ам доктор худа шуфт ки бисёртар малина чою ам хали чиза бисёртар хӯрем ки то ки ҳамашо шишта барад ва инҷа каме ва сифтели шурбо кардам яъне фарда кашидам умавай шиштум ам нилфар вечна ам кай авқот хӯрадагар фақат як намуд лошкая мегирад فقط هم خالیش میخواسته یک تا هوای لوشکا ای خونی ماماش اینجا اومده که این هوای لوشکا میگیرد جرغات نمیخوری؟ جرغات میخورم اندازم دیو که دعوای پیولا درزم تا پیولا در خشنین من ای مغازین پانسم ده یک بانکی لیتر جرغات گرفتم تا که وای آزارش که خورم پیالا да мерезам ида неудобно ҳай худа сиёвуша бинам ҷо филинг манами аҳвол ҷурғот гирифтам ҷурғоташ нас гӯем ба маза шудагӣ вай ба ҷои сметана гуфтам як банка ҷурғот гирам кани чӣ хел гуфта боз дорҳое мехӯрам мерам аку дам мегирам камтар ва дӯстони азиз раҳмати калон барои маслиҳатҳо бисёриҳо манамин инстия гуфтанд ки мо дар вақти ҳомиладорӣ фақат инсти хӯрдем манам се дона гирифтум тамоми хайр бо агар ки хубтар нашавам агар бо рафта ҳатман мехарам ҳозирашта ман ин лайвра мехӯрем таблеткаҳоя баъд пешаи хоб мехоҳам ина хӯраму баъд хоб кунам аз мерем дам мегирем ҳама корҳои шудум соат уже 8 шудай چی با همه سالفتکای سیاوش گرفته چید کرده؟ من سجده بودم سجده نبودین همینجا دا بودین ویش رمی سیاوش همه سالفت پشک سالفتکای میگرد همه میگرد تیت میکرد میپرتود